салом алейкум духтарако, мо шуморо ба кор даъват мекунем. Кор дар компания Atomi. хоҳед регистратсия шидан, нависонем, мо шуморо регистратсия мекунем, корам мефаҳмонем. Компания Atomi чиё дорад? Витаминҳои нағз дорад, хемохим барои бефарзандӣ, барои диабет, барои варикоза хемохим, омега 3 и спирулина барои варикоза. Ина барои мардҳо женшен, барои мардҳои фоизшон паст женшен. Ина барои простатит мардҳо. Чай пуэр барои харобшавӣ. Чай пуэр қати спирулина мехӯрем барои харобшавӣ. Лютеин барои зрение. Одамое ки бисёр дар сари компютер ба компютер бисёр кору фаъолият мекунанд, лютеин ҳам барои калонҳо, ҳам барои майдаҳо. Ина калтсий ҳам барои калонҳо, ҳам барои майдаҳо. Ина барои одамои калонсол турматсин, барои буғумдард, барои грижа миён, бениҳоят инам нағзай. Витамин С ба ҳар яки мо маълуме витамин С барои чӣ? Барои мехӯрем, мисол барои грипп намешӣ. Ина мисол кӯдакҳои худам истифода мебаранд, ҳамин зимистон, ҳамин 2 сол шуд, вообще грипп намешаванд. Ина пробиотик барои запор, барои кишечникҳо. духтарако, ина косметикош, ина крем 4-этапный барои рӯро тоза кардан. 4-этапный. Ина абсолют ампула барои маршина, барои доғи рӯро нез кардан, бисёртар барои маршина, бениҳоят нағзай. Ина тушам бениҳоят нағзай, миҷатонро дароз мекунад. Ина кушон як пачкаш да 3 та дора. Якта ба ми паставкаш дора, паставкаш қати дора, бо 2 та дига запасной дора. 2 та дига запасной дора. Бениҳоят нағзай. Бисёртар кардам. Бениҳоят нағзай. кушон ина бо 2 та дига вай дора, запасной дора. Ина балзам для губ. бисёриё ки постоянно лавошон кафида меистад, ин балзамаш бениҳоят нағзай. Ин подводкашам бениҳоят нағзай. Тушуш ва дастое ки намереза вообще. Подводкашам ҳамихе. Ина шоткош бисёр мулоим, ҳам мулоим хушрӯя шоткош.